ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Моам шукронаи худосозем хубем. Ин суратҳоро барои чӣ мондум? Барое ки ман якум боре ки чӣ кардам, ба компанияи Fabelong омадам, консултанти 6% шидам, дуюм каталог боша лидер шидам. Ҳамаи ҳамиҳо бо дастгирии духтаракҳои гурӯҳам ки оам ҳамин дар як каталог ба званиҳои баланд буромаданд. Дуюм каталог ман лидер шидам, сеюм каталог боша виси директор шидам. Ҳамаи шуморо духтаракҳои хушрӯ ба кор даъват мекунам. Дар командаи худам биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Кор душвор нестай. Якҷоя бо ҳам апаву хоҳар шида кор мекунем. Ба ҳама дастгирӣ мекунам. Ба ҳама тамошои хуб. Имрӯз зодрӯзи маҳваш буд. Марҳамат, тамошо кунед. Субҳатон бахайру ба шодӣ дӯстони азиз. Имрӯз маҳваши мо 7 сола меша. Ина шамакошо даргирондем. Желание загадать кади? Желание загадать кади? Чи? Багабзану бо. Чи желание загадать кади? Ай маҳваш ду фаризам қак бетоқатӣ меги деражда небаша. Нам хали хай. Назгаш ча усу бич. Всем рожден кофе. Куртак шина ҷафи. این تورت هم رنگی تورت چی بود؟ سونیا نکمی دروش دیگه بوده وای شکلات بود من نغز میدیدم و شکلات بود این بی سروش کریم هم هم خیلی ما هواشم آیا پشه دیدم مدام هم خیلی چی بخورد سلادستی ادام سلادستی خریدیم من کندره فقط برای بازی چشم میگیرن اینمی شکلاتاشه آچشان میخوره دوستان عزیز و مهربان حالا که عبید شدگی ما در عبید تیار میکنیم. چی تیار میکنیم؟ محواش پرسیدیم در عبید چی تیار کنیم. گفت که شاورما قطعی چی کارتوفل فری так ба ҳам хал тайёр кардам. Картофел фри моқай хушрӯ омада. Пакаира ус мегирем. Барои чимон салатоша гирифтам. Ози гӯштча пухтаистам. Барои шаурмамон. Ина помидор реза кардам, перес баргалски. Ира фақат барои худам барои шаварма медозам. Тамом кӯдакона мехӯранд. Баъд капуст, намак кардагиём, хушрӯ мондагиём, бодринг. уҷада нон биёр гуфтем мардакам хеле нон оварда, нони чапоти якташ басай некем ёдут овардиям хайҷ гап надорам мебинем. Баъд чиёмон соусомон чи ку бугу сирни соусай, баъд майонеза сирни соуса ман худам дӯст медорам, сониям дӯст медора. Барои вай сирни соусам меандозем. шумо дӯст ё кетчуп кетчуп қати майонез нағз мебинанд. чӯ ҷои ма чиро нағз мебинанд? инами хел хай ҳозир тайёр мекунем. як ҷоя бо нишон метиҳем. ҳар як шаурма кардем ки баргишна калон калон кардем. и охиронша яхмай охиронша ваёда када додам. ина озидам сковородка як и тарафша мепазонам мегирам. тамом. инами хел хай шаурмаи мо тайёр шуд. хрустияши хушрӯ. ба мо иштиёи шаурма хӯред. касе хӯрдастае ба шумо иштиёи шаурма? ино ҳастанд коргарои ма, ҳамроҳи ма кор мекунанд. ба мара боварӣ кардан омадан ҳамроҳи ма кор кардаистиян. раҳмати калон ба ҳамаша ҳамҷо гуфтаниям
ва духтарои азизу меҳрубон, як бори дигар ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. Ягон ҷои фикр кардан нестай, ягон ҷои душворӣ нестай. Ҳатман биёед бо мо кор кунед. Бо духтаро апа хуршида якҷоя кор мекунем. ҳамаи мо метонем, мо занҳо аюдаи ҳама кор мебуроем. Барои ҳамин ягон вақт нагед ки мо ин кора наметонем ё мо он кора наметонем. боқии сарбаланду хонаобод бошед. То влоги оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр, дӯстони хубам, кадоме ки мехоҳад бинависад дар болои экран будагӣ номеро ё ки заказ кардан мехоҳанд, марҳамат карда бинависед. Ина ё ҳастанд лидери Маки Асоева Марьям, якум каталог лидершит беҳтарин результатаи Ҳаитова Наргиса боша, старший лидер Назарова Раҷабгулам, старший лидер беҳтарин. Анами хеле духтаракҳои хуби ман.